дар ибтидои соли 2020 ҷомеаи ҷаҳонӣ ба мушкилоте рӯбарӯ гашт, ки то имрӯз мутахассисон роҳи ҳал меҷӯянд. Ин ҳам бошад пандемия коронавируси COVID-19 ҳаст. тибқи маълумотҳо аз замони пайдоиш то ҳафтаи аввали моҳи январи соли 2022 зиёда аз 300 миллион нафар мубталои ин беморӣ гашта, ҷони зиёда аз 5,5 миллион нафарро ин беморӣ рабуд. илоҷи ягонаи пешгирӣ аз чунин бемориҳоро мутахассисон дар гирифтани ваксина мебинанд. мавзӯи имрӯзаи намоиши мо низ ба ваксинаи бемории COVID-19 ва дигар масъалаҳои марбут ба он аст. дӯстони азиз, салом арз мекунем. бо мо бимонед. аслан худи истилоҳи ваксина чист? чӣ омилҳо сабаб мешаванд, ки ба одамон дар сину соли гуногун ваксина мегузаронанд? ваксинагирӣ чист? вазъи гузаронидани ваксина ба аҳолӣ дар тоҷикистон чӣ гуна аст? ин ва боз чандин саволҳои дигар водор карданд, ки мо сари мавзӯи навбатии барнома чанд маълумоте бароятон пешниҳод кунем. дар аввал пурсиши сарироҳии моро тамошо кунед. ваксина як маҳлул аст, ки зидди вирус мебошад. дар ҳамин замонае ки ҳозир ҳамин касалии ковид ворид шудааст, албатта ваксина гузарондан шарт ва зарур аст. касе ки ваксина мегузаронад барои саломатии худаш якум, дуюмаш ки саломатии оилаву ояндаи фарзандаи худаш. ҳозир хунукиҳо фаро расидааст. албатта мардум аз ин хабардор дошта бошад, ки ваксина зудба тез гирифтанаш дар кор. ваксина безараркунии ҷомеа мақсад барои ҳар як касалӣ аст. ваксина безараркунӣ ҳамо аст. ҳар як намуди касалӣ барои худаш ваксина дорад. Коронавирус ҳам хеле ваксинаи хиша дорад. Это антитела защищают организм от болезней. Вакцина барои пешгирии коронавирус. барои саломатия бояд нигоҳ кардан, худо эҳтиёт кардан бояд одам ваксина гирад, то ин ки саломатиша нигоҳ кунад. акнун мегузарем ба андешаи мутахассисон. ваксини нахустинро аз нағзаки гов гирифтанд. охири садаи 19 олими фаронсавӣ Луи Пастер дар ҳосил кардани ваксина асоси илмӣ гузошт. аслан ваксина чист? ваксина гуфта ин барангезандаи ҳар як беморӣ мебошад, ки бар зидди худи ҳамон беморӣ тайёр карда мешавад. яъне ҳар як барангезандаи ҳар як беморӣ, мисол айни ҳол чихеле ки дида истудем бемории коронавирус ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш овардааст, яъне барангезандаи ҳамин беморӣ коронавирус мебошад. ваксина аз ҳамин коронавирус, яъне худи ҳамин вирусро гирифта хусусияти патогенес мегӯянд, яъне хусусияти касалиоварии ин бемориро вайрон мекунанд. дар натиҷа аз ҳамон вирус ваксина тайёр мекунанд. яъне вақте ки ин вояро ба организми инсон ворид мекунанд, яъне шахсро ба касал гирифтор намекунад, лекин масъулияти бадани инсон бар зидди ин беморӣ иммунитет, яъне масъулият, яъне қобилияти муҳофизатӣ ҳосил мекунад. моягузаронӣ яъне ваксина иммунизатсия аз калимаи лотинӣ гирифта шуда маънояш озод, яъне раҳо дода шуда мебошад. яъне иммунизатсия ин яке аз роҳҳои асосии пешгирии бемориҳои сироятӣ мебошад. моягузаронӣ дар навбати худ фаъол ва нофаъол мешавад. моягузаронӣ фаъол ҳангоми ба организм ворид намудани ваксина ё анатоксин ба вуҷуд меояд ва дар мавриди ба организм ворид намудани маводи иммунӣ ё ин ки иммуноглобулинҳо, яъне ки моягузаронии нофаъол дар организм ба вуҷуд меояд. яъне гузарондани моягузаронӣ яъне ваксина хеле самаранок мебошад, чунки организми инсонро аз ҳар гуна бемориҳои на ин ки сироятӣ, балки ғайри сироятӣ эмин нигоҳ медорад. масалан дар давраи пеш як қатор бемориҳои сироятӣ ки дар давлати мо ба вуҷуд
омада буда. Аз ин ҷумла эпидемия, яъне гулу зиндонак, яъне дифтерия, полиомиелит, яъне фалаҷ ва маҳз баъд аз гузаронидани ваксина ин бемориҳои инчунин ниҳоят хатарнок аз ҷумла натуральная оспа, яъне нағзак, маҳз баъд аз ҳамин гузаронидани моягузаронӣ, яъне ваксина, ин бемориҳо бартараф шуданд. Агар дар бораи худи моя гӯем, моя яъне ваксина дар таркиби худ барангезандаҳои кушташуда ва зинда дорад ва ҳангоми ба организм ворид намудани ваксина яъне моя моддаҳои муҳофизатӣ подтанҳо ва подзаҳро ҳосил мешаванд, ки ҳамон барангезандае ки дар таркиби моя мавҷуд аст, яъне ки организм бар зидди ҳамон беморӣ мубориза мебарад, яъне антитела ҳосил мекунад ва организмо аз ин ё он бемориҳои сироятӣ муҳофизат мекунад. вақте ки кӯдак тавлид мешавад дар тавлихона, дар кӯдак дар рӯзи аввали ҳаёти кӯдак бар зидди бемории фалаҷ ба тариқи даҳонӣ 2 қатра чаконда мешавад ва дар сеюм рӯзи беморӣ ба кӯдак ваксина бар зидди бемории сил гузаронда мешавад ва баъдан кӯдак аз тавлихона рухсатӣ дода мешавад ва дар 2 моҳагӣ, 3 моҳагӣ, 4 моҳагӣ тибқи нақшаи тақвими иммунизатсие ки аз тарафи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи ижтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ карда шудааст, кӯдакон ба иммунизатсия фаро гирифта мешаванд, ки ин бар зидди бемории сурухча, гулавшон, бар зидди бемории фалаҷ фаро гирифта мешаванд. Аз соли 2017 ваксина бар зидди бемории дарунравӣ, яъне ротавирус ба таври қатрагӣ дар кӯдакон дар 2 моҳагӣ ва 3 моҳагӣ ба 2 қатрагӣ чаконда мешавад. Солҳои пеш кӯдакони синни аз 0 то 5 сола бениҳоят дар мавсими тобистон ба бемориҳои дарунравӣ зиёд гирифтор мешуданд ва шурӯъ аз соли 2017 ки мо ба ҳамин ваксинаро ба шаҳрвандон, ба кӯдакон фаро гирифтем, сатҳи беморшавӣ нисбати солҳои пеш хело коҳиш дода шудааст, ки ин ҳам бо як ғамхорӣ нисбати мардум, ғамхорӣ нисбати аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. айни замон бар зидди бисёр бемориҳои хавфноки бактериявиву вирусии одам, тоун, вабо, сил, полиомиелит, энсефалитҳо ва ҳайвонот, варами шуши гов, бруцеллёз, оқсил, тоуни хубон, брадзод, лептоспироз, ҳорӣ ва ғайра ваксинаҳо мавҷуданд. албатта маълум ки коркарди ваксина муқобили ҳар гуна беморӣ муҳлатро талаб мекунад. дар идомаи намоиш доир ба пешниҳоди ваксина муқобили COVID-19 маълумот хоҳем дод. масалан, барои пешниҳоди ваксинаи Pfizer BioNTech тахминан 44 000 нафарро аз озмоишҳои клиникӣ гузарониданд. барои тайёр кардани ваксина аз рӯи маълумотҳо мисол аз 6 моҳ то 1 сол лозим аст ки то ин ки ваксина тайёр карда шавад. аз моҳи декабри соли 2019 бори аввал бемории ковид дар давлати мардумии чин ба қайд гирифта шуд ва ин дар моҳи март созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ ин бемориро ки қариб аз 50% давлатҳои ҷаҳонро фаро гирифта буд, як пандемия эълон карда шуд ва аз ҷумла дар охири моҳи апрел ба ҷумҳурии мо низ ин беморӣ ба қайд гирифта шуд ва тамоми олимони мутахассисони соҳаи тибби ҷаҳонро ин як ба таҳлука андохт ва ҳамаи давлатҳо кӯшиш намуданд ки ҳарчи тезтар ҳамин ваксинаро ҷорӣ намоянд, то ин ки шаҳрвандонро аз ҳамин беморӣ раҳо намоянд. ва хушбахтона дар ахири соли 2020 якчанд давлат ба ҳамин баровардани ваксинаҳо шурӯъ карданд, аз ҷумла давлати Хитой, давлати Ҳиндустон, Федератсияи Россия, Швеция, Германия, Америка 7 намуд ваксина ихтироъ карданд ва 7 намуд ваксина дар рӯйхати Созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ баъди санҷишҳои муайян ворид карда шуд. маълум ки то имрӯз навъҳои гуногуни ваксина коркард шудаасту аҳолии сайёра аз онҳо истифода мебаранд. саволе ба миён меояд ки навъҳои гуногуни ваксина аз ҳам чӣ фарқ доранд? фарқияти ваксинаҳо куҷо истеҳсол мекунад, фарқияташон ягон фарқият байни инҳо нест, яъне дар байни мардум ҳар хел ақидаҳо аст ки мисол ваксинаи
файзер яъне истеҳсолкунандааш иёлоти муттаҳидаи Америка мебошад, яъне ваксинаи ки AstraZeneca, ваксинаи Коронавак ки Хитои давлати Чин истеҳсол мекунад, Спутник ки давлати Россия истеҳсол мекунад, яъне вобаста ба ин баъзан фикру ақидаҳои мардум аст ки мисол иёлоти муттаҳидаи Америка истеҳсол карда нисбат ба мисол дигараш фоидабахшиш хубтар аст гуфта. Механизми таъсири ҳама гуна ваксинаҳо албатта ки як аст, яъне ҳамаи ин ваксинаҳо тарзи тайёр карданашон чӣ хеле гуфта гузаштем аз худи ҳамон вируси коронавирус гирифта хусусияти касалиоварии вирусро вайрон мекунанд, дар натиҷа мисол ваксина истеҳсол карда мешавад. айни ҳол зиёда аз хато накунам 5-6 намуди ваксина мавҷуд аст, аз ҷумла AstraZeneca, Moderna, Coronavac, Pfizer ва Sputnik V. онҳо қариб ки аз якдигар фарқият надоранд, яъне ки чӣ хеле ки мо медонем вирус ҳар рӯз дар озмоиш аст, омӯзиш аст, яъне ва чӣ хеле ки мо медонем вирус ҳар рӯз вирулентнокӣ, яъне ки штаммҳои худро иваз карда истодааст ва олимон кӯшиш карда истодаанд ки ҳар дам бар зидди ин вирус, яъне ки ваксинаҳои навро омӯхта, яъне ки кашфиёт кунанд. Вале ин маънои онро надорад ки вирус, яъне ки штамп дигар аст, вирус ҳамон вирус ҳаст, вале штамп, яъне вирус сохтори худро, яъне вирулентнокии худро иваз мекунад. вале ваксинаҳо байни якдигар фарқияте надоранд. ҳар як давлате ки ваксинаи худро истеҳсол мекунад, номи давлати худ ё ин ки номи худро бо хоҳиши худ номгузорӣ мекунад. дар ҳамаи дастурамалҳо мо чӣ хел дар боло қайд кардем, аз 85 то 90% шаҳрвандонро метавонад ки ба пуррагӣ аз ҳамин беморӣ нигоҳ дорад. Ягон фарқияте надорад. дар баъзе ҳолатҳо шаҳрвандоне ки ба давлатҳои Европа сафар мекунанд, онҳо аз ваксинаи Moderna ва Pfizer истифода мебаранд. Дигар шаҳрвандоне ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон иstiqomat мекунанд, ба онҳо аз ваксинаи AstraZeneca, ваксинаи Coronavac истифода мебаранд. Ягон мо аз моҳи май дар бари шаҳрвандон ба ҳамин муддат фаро гирифтем, то ҳол ягон оризуҳои ҷиддие ки баъди гирифтани ваксина бошад ба қайд гирифта нашудааст. Танҳо дар баъзе ҳолатҳо дардмандӣ дар ҳамон дасте ки ваксина мегирифта мешавад, дардмандӣ ва баъдан дар баъзе ҳолатҳо ҳароратбаландӣ мушоҳида карда мешавад ки ин аз рӯи меъёр аст. ҳарорат баланд ки шуд, як ҳаб парастамол истеъмол мекунад, мегузарад. Ягон оризуҳои ҷиддӣ то ҳол ба қайд гирифта нашудааст. аввалин ваксинаи зидди коронавирус COVID-19 дар Чин барои эмгузаронии кормандони низомӣ ба қайд гирифта шуд, ки ин 25 июни соли 2020 рух дод. аввалин ваксинаи дастрасии оммавӣ гам COVID-Vax Sputnik V дар Русия 11 августи соли 2020 ба қайд гирифта шуд. тоҷикистони мо аз зумраи кишварҳоест ки аҳолии он бемориро ба осонӣ паси сар карда истоданд. дар ин маврид саҳми роҳбарияти олии мамлакатро махсус бояд қайд кард. ба ҷумҳурии мо кадом навъҳои ваксина ворид шуданд ва ваксинагузаронӣ дар ҷумҳурӣ чӣ тавр ҷараён дорад? аҳамияти асосии ваксина нисбати COVID-19 дар он аст ки, яъне ки чӣ хеле ки мо медонем, хушбахтона дар ҷумҳурии мо зиёда аз 5-6 намуди ваксина мавҷуд аст, аз ҷумла AstraZeneca, Coronavac, Moderna, Pfizer, инчунин Sputnik V ва хушбахтона ҳамаи мардуми аҳолӣ аз ин ваксинаҳо гирифта истодаанд ва ин чӣ хеле ки мо медонем яке аз роҳҳои асосии пешгирии ин беморӣ мебошад ва ба мардум гуфтанием ки ба он шахсоне ки нисбати ин ваксина аз ин ваксинаҳо саркашӣ мекунем, ба он гуфтанием ки ваксинаро гиранд, чунки на ин ки нисбати аҳамият нисбати саломатии худ, балки атрофиён низ аҳамият диҳанд, чунки баъзе фардон ин бемориро сабук мегузаронанд ва
و مخصوصا این نسبت اون جوانان یعنی که بررسی کرده میشد و هنگامی که جوانان سبک میگذارند و هنگامی به این بیماری گرفتار شدن دیگر شخصانی که سن و سالشان کلان است و بیماری ها در آنها زیاده از یک چند بیماری های مزمن مشاهده میشن و هنگامی که آنها را به این بیماری گرفتار میکند و آنها این بیماری را چه که ما میدونیم وزنین میگذارند یا اینکه با این یا آن عریضه وزنین این بیماری گرفتار میشن خواهش کرده میشد که همین از واکسیناسیا دستکشی نکنند. واکسینگذارانی از مدتی یعنی بگیم که یک عصر بود که یعنی بسیار بیماری‌های سیرتی که پاندمیایی که گذشتن یعنی با واسطه واکسینه یعنی مردم رو از این بیماری‌ها ایمن نگه داشتن. یعنی ما میدونیم از تاریخ که زکام موسمی گریپ مثلا 100 سال پیش خیلی پاندمی وزنی گذشته بود. یعنی با واسطه واکسینه ما یعنی مردم رو از این بیماری ایمن نگه داشتیم. اینکه یک چند بیماری‌های است که یعنی عموما واکسینه بعد از گذراندن بسیار بیماری‌های سیرتی که در جهان با فوت زیادی مردم آورده رسون یعنی عالمان رو مجبور ساخت که بر ضد این بیماری‌ها یعنی یک فکر عقیدهشون دیگر شده یعنی با استحصال یعنی با تیار کردن واکسینه مشغول شوند. یعنی بسیاری بیماری ها از اون جمله مثل چوما که گذشته بود یعنی چخل فوت زیادی مردم از این بیماری ها مشاهده شدگی بود که این بیماری ها با بیماری های مخصوصا خطرناک داخل می شوند. یعنی چوما، خلیر، بیماری اسپا میگویند نغزک. خب یعنی همه این بیماری ها با واسطه همین واکسینه یعنی تماما بعضی بیماری هایش هست که الکی در روی زمین با نیست شدن با نابودی آمده رسیده است. یعنی بعضی بیماری ها می توانند که بعضی بیماری ها مشاهده شدنشون ممکن است لیکن با واسطه این واکسینه مثلا مقدار این بیماری ها در بین مردم کم مشاهده می شود. بیاید اکنون از راهگذران اندیشه‌شان نسبت واکسینگذارانی پرسان شویم. شما واکسینه گرفتید و با اندیشه شما واکسینه گیری چی منفعت دارد؟ چون این است سوال ما. من واکسینه گرفتم. واکسینه خطایی. یکم که این واکسینه باور میتید به یک شخص که مثلا بیمار نمیشد آینده حیاتش صحت سلامت میگردد در روی همین زمین. این یک. دویمش یگان چیزی خطر نیست در این. نه درد هست مثلا آسان اوکالی آسان بسیار آسان نه درد حس میکنی نه ترس حس میکنی نه وهم حس میکنی بیمالال این چیزا اگر آدم نترسیده رفته کند این یک گارانتی هست گارانتی که ممکن پگاه چند وقت شد ما ماه سپتامبر بود اکتبر رو کرده بودم بیمالال نه پیجا خطی گشتم نه هیچ چیز نترسیده این اوورنس همه بگواره اول یک بار گرفتم بعد از دو ماه ما دو بار واکسینه گرفتم. حاضر همین خونکوه حس نمیکنم. یگان بار با کسل شمالکشی هم دچار نشدم وای خودم از درست حس میکنم. دو واکسینه هم یکم هم دویمشه. برای البته که برای سلامتی خودمان میگن که هر یک آدم باید سلامتی خودش نگاه کنه. اما منفعتش ما فکر میکنم درباره همین که اگر همون را گیریم شاید سلامتی ما نگاه کنه میتونیم. البته گرفتم دو بار. دو بار گرفتم. باید هر یک انسان این
вакцинаро бигузаронанд барои саломатии худаш. худи ман 2 маротиба ваксина гирифтам барои пешгирии коронавирус. барои ваксинагузаронии сартосарӣ маълум аст ки бояд чораҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шавад. умуман доир ба назари аҳолӣ ба ваксинагузаронӣ мутахассисони соҳаи тиб чӣ андеша доранд? яке аз роҳҳои асосии корҳои фаҳмондадӣ мо пайваста чӣ хел дар боло қайд кардем тиқи нақшаи чорабинӣ аз тарафи табибони оилавӣ, табибони соҳибтаҷриба ва шахси мутасадди оиди ташаккули тарзи ҳаёти солим дар ҳамаи минтақаҳои ҳудуди марказ, корхонаи ташкилотҳо, корҳои фаҳмондадӣ оиди ин беморӣ гузаронда мешавад ва инчунин пайваста аз тарафи банда ва инчунин якчанд нафар табибони марказ корҳои фаҳмондадӣ ба тамоми воситаҳои телевизион, радио, корҳои фаҳмондадӣ дар байни беморон, дар байни шаҳрвандон оиди пешгирии бемории ҳамин COVID-19 гузаронда мешавад. хеле ки мебинем ба қадри кофӣ, яъне ки мардум аз ниқоб ваксина ба худ гузаронида истоданд, аз ниқобҳои яккаратта истифода бурда истоданд, яъне ки аз маводҳои антисептикӣ низ истифода бурда истоданд, маводҳои серғизо, витаминдор, сабзавотҳо ба варзиш машғул шуда, яъне ки ин ба фикри ман чизе ки ба онҳо фаҳмонда дода мешавад, аз инҳо истифода бурда истоданд. ман фикр мекунам ки айни ҳол аллакай фоидаи ин ваксинаро халқ ба фикрам ки дида истоданд, яъне чӣ хеле ки дида истодем дар мамлакати худамон аллакай ин беморӣ қариб ки мушоҳида намешавад дар мамлакат, нест, ба қайд гирифта нашуда истодааст. инам яке аз роҳҳои, яъне ин гувоҳӣ медиҳад ки ба воситаи ваксина, яъне халқ аз ин беморӣ худашро эмин нигаҳ медорад. яъне аз сабабе ки айни ҳол дар дигар давлатҳо ин беморӣ ба нави ин беморӣ гирифтор шудаанд, яъне бояд мо ваксинаи вояи сеюм мегӯем, яъне вояе ки сеюм айни ҳол ба нақша гирифта истоданд, бояд мардум ин вояро гиранд. ман гуфтанӣ ҳастам ки халқ бояд худашон, яъне ихтиёран бояд рафта ин вояро гиранд, то ин ки худашонро аз нави ин вирус, яъне омикрон, худашонро эмин нигаҳ доранд, яъне нисбат ба саломатии худ бетараф набошанд. яъне ҳам қоидаҳои чӣ хеле гуфта гузаштем, ҳам қоидаҳои ғайри махсус, яъне пӯшидани ниқоб, шустани дастон, фосилаи иҷтимоӣ, ҳамаи ин қоидаҳои ғайри махсуси пешгирикунандаро риоя кунанд. инчунин роҳҳои пешгирикунандаи ин беморӣ, яъне роҳи асосии ин роҳи пешгирикунандаи ин беморӣ, яъне гузарондани ваксина мебошад. ман гуфтанӣ ҳастам ки ҳатман мардум бояд ин ваксинаро гиранд, то ин ки худашонро аз ин беморӣ эмин нигаҳ доранд. ягон ози исбот шуд ки ягон, яъне противопоказания мегӯянд, ягон вай чиз надора, яъне ҳама шахсон новасад сину солашон, ҳатто ба шахсони ҳомиладор низ айни ҳол исбот шудааст ки гузарондани ваксина ҳатмӣ аст, яъне ҳомиладорон низ бояд ваксинаро гиранд, то ин ки худашонро аз ин беморӣ эмин нигаҳ доранд. аён мегардад ки раванди корҳои пешгирӣ, табобат ва махсусан ваксинагузаронӣ муқобили пандемия COVID-19 дар кишвар хуб ба роҳ монда шудааст. мусаллам аст ки риояи ҳамаи талаботҳои барои солимии шахс зарур ба роҳ мондани тарзи солими ҳаёт метавонад мову шуморо аз гирифтор шудан ба бемориҳои гуногун эмин нигоҳ дорад. пас аминем аз рӯи маслиҳати мутахассисон амал мекунед. инҷо шумораи навбатии намоиши ганҷи бебаҳо ба анҷом мерасад. боварӣ дорем ба қадри ин ганҷи бебаҳоятон мерасед. ҳамеша солиму бардам бошед. то боздид.